Ассалому алайкум, ҳамватанони азиз. Хитоб ба ҷавонмардо. Марҳамат. Ҳоло бисёре дашному ҳақорат мекунед, ки ту дурӯғ мегӯӣ. Ин пирхук ҳамае дарбадар кардсу модару хоҳари тоҷика истифода бурдааст. Ин моғулу манғито. Дар гирди ин модарҳо, ин хоҳарҳои тоҷик ку ба ҳазур чашмотонро калон калон кушоед, ягон тоҷик мебинед. Ҳамаи ин ҳаромзодаҳо муғулу манғит ҳастанд. Инҳо аз хуни мо нестанд, аз миллати мо нестанд, аз дини мо нестанд. Имрӯз ин пирхар, ин пирхук, ин модарбахато 4 миллион тоҷика дарбадар кардасту модару хоҳари тоҷика истифода бурдааст. Кадом президенти ба ақл мебурад, дасти як духтари номаҳрама медораду мегӯяд: «Ту шӯ дорӣ ё надорӣ? Шӯ тайёра, ин ту буду ин ту шуд»? Кадом одами аблаҳи ахмақ ин корро мекунад? Ҷавонмардои тоҷик, нангу номусатонро бедор кунед. Соли 92-ю 93 дар пеши чашми мардуми тоҷик заношонро таҷовуз кардану гуфтанд: «Ана дидем, мо чӣ хел зурем, занотонро дар пеши чашматон таҷовуз мекунем», гуфта, ба фармони ин пирхук мардума таҷовуз карда буданд. Имрӯз рӯи рост мехоҳанд, ки мардума гумроҳу ҷоҳилу нодон кунанд. Ин ҳаромзодаҳо, пешравии ино анамин аст, дигар ино ягон пешравӣ надоранд, ҳамватанони азиз. Шавар карда? Навбат аз дахл. Саломат бош. Курси чандуи? Сеюм. Сеюм? Кадом факултет? IT. IT. IT? Норафта ҷо тайёра. Ташаккур зиёд. Нест. Ягон вазорати идорода мо мекунем, нест. Кам. Ангу шумо. Аслан бисёр на он қадар сатҳи касба. Ин ва ҳам маош, зиндагӣ, кор, ҳеҷ ҷо саргардон намешавӣ. Аз худ кун. Домод мегӯянд. Боифат бошем, домоди пул. Худо лаънатат кунад, ки нахоҳам пешравӣ бошад. Бедор шаведтон, субҳаналлоҳ.